Рӯзи театр барои кормандони боргоҳи ҳунар ҷашни касбӣ мебошад. 27 март рӯзи умумиҷаҳонии театр аст. дар ин рӯз театри масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ барои кӯдакон ва наврасон консерти идона омода намуданд. ҳунармандон кӯшиш менамоянд саҳнаҳои наву ҷолибро ба намоиш гузоранд. рӯзро ҳамчун як ҳамдигарфаҳмии халқиятҳо ба воситаи санъати театрӣ ҷашн мегиранд, зеро ки театр сарҳад надорад. мана масалан мо соли 2019 дар якчанд фестивалҳои байналмилалӣ будем. дар он ҷо ҳам бефаҳмиши забон, бедонистани забони дигар кишварҳо мо аллакай мефаҳмидем ки намоишнома дар бораи чи асту чӣ мазмуну чӣ мундариҷа дорад. барои ҳамин ман мегӯям ки театр забон надорад, театр сарҳад надорад ва санъати театрӣ ба тамоми халқиятҳои дунё фаҳмо аст. театри масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ аз кӯҳантарин театрҳои ҷумҳурӣ ба шумор меравад. театри имрӯзаи ба номи Камоли Хуҷандӣ санаи 1 январи соли 1934 таъсис ёфтааст. он замон бо номи Театри мусиқиву драмавии вилояти Ленинобод шинохта шуд. баъдтар театр ба номи Александр Сергеевич Пушкин гузошта шуд. имрӯз ин кохи санъат ва ҳунар ҳамчун театри масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ шинохта мешавад. сафарҳои ҳунарӣ, иштирок дар фестивалҳо ҳамешагӣ дар мадди назари кормандони театр аст, аммо нақшаҳо мавқуф гузошта шуд. бояд ҳамин сол бояд сафар медоштем ба давлати Турсия ва ба Россия ба ду ҷашнвории дигар, ба ду фестивал ва рӯзҳои наздик ба мо мактуб омаданд ки фестивалҳо боз монда мешавад ба дигар моҳҳо, яъне ба оянда. яъне аллакай ду фестивале ки мо бояд иштирок мекардем боз монда шуд ба дигар моҳҳо, ба оянда. ҳамин сабаб мо ҳозир бояд якду бо намоишномаи навро омода кунем барои тамошобинони шаҳри Хуҷанд ва вилояти Суғд ва сафарҳои кории худро дар дохили ҷумҳурӣ мо бояд барқарор кунем ва ба дигар кишварҳо албатта вақте ки иҷозат мешаваду сарҳадҳо кушода мешаванд ва ин мо ба иштирок мекунем дар дигар фестивалҳои байналмилалӣ. имрӯз театр бо намоишномаҳои рангоранги худ бинандаро ба худ ҷалб намудааст. ҳунармандони театр нақша доранд бештар мавзӯъҳои ҷолибу замонавиро интихоб намуда онро рӯи саҳна гузоштаниянд. ҳар як намуди санъат, яке аз онҳо театр ҳам саҳми худро дар ҷомеа мегузорад барои тарбияи насли навраз, барои тарбияи ҷомеаи солим, оилаи солим. ҳар як намоишномаҳое ки театр ба саҳна мегузораду пешкаши тамошобинон мегардад, ин як дарси ҳаёт аст, дарси ибрат аст барои мардуми мо. хеле ки мегӯянд театр буд, ҳаст ва мемонад ва мухлисҳош ҳам тамошобинон ҳам кам намешаванд, омадан мегиранд ва ин иборат аз худи намоишнома аст. масалан дар намоишномаи SMS ка бисёртар ҷавонҳоро мо мебинем ки ҷавонон бисёртар тамошо мекунанд. намоишномаҳои дигаре ҳаст ки тамошобини худро дорад. ҳар як намоишнома тамошобини хоси худро дорад. айни замон дар вилояти Суғд якчанд театрҳои касбӣ амал мекунад. аз ҷумла дар шаҳрҳои Конибодом, Спитамен, Бӯстон, Ашт ва театри масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ дар шаҳри Хуҷанд фаъолият доранд. рӯзи байналмилалии театр аз соли 1961 то инҷониб дар тамоми ҷаҳон ҷашн гирифта мешавад. гузориши Ганҷина Олимова, Нуриддин Ҳакимов барои барномаи иттилоотии Хабар.